салом бинандагони азизу гиромӣ. инак боз силсила барномаи Нобиғаи Даврон меҳмони хонадони ҳар яки шумост. тамошобинони гиромӣ, мо таҳиягарони барнома дар ҳар шумора барои шумо дар бораи ҳаёту зиндагӣ ва корномаҳои беназири нобиғаҳои замон маълумотҳои аҷиб пешниҳод карданро мақсади худ мешуморем. дар нашри имрӯза низ мувофиқи анъана дар бораи як инсоне маълумот медиҳем, ки ӯ ҳаёти худро дар хизмати халқ гузаронидааст ва ин шахси абармард ҳоҷибоев Аминҷон, ё худ маъмултар бо исми Аминҷон Шукӯҳи. Аминҷон Шукӯҳи 10 июни соли 1923 дар деҳаи рӯмони ноҳияи Хуҷанд таваллуд ёфтааст. ӯ аз овони кӯдакӣ хеле зираку хушзеҳн буд ва кӯшиш мекард ҳарчи бештар илм омӯзаду дар оянда ба нафъи халқ хизмат намояд. ва ин орзуҳои кӯдакӣ баъди таҳсили солиёни зиёд ҷомаи амал пӯшиданд. Аминҷон Шукӯҳи баъди хатми курси муаллим тайёркунӣ дар мактабҳои ноҳия омӯзгорӣ кардааст. солҳои ҷанги бузурги ватанӣ дар мақомоти умури дохила хидмат намудааст. солҳои 1947 ва 1952 мудири шуъба, котиби масъул, ҷонишини муҳаррири рӯзномаи ҳақиқати Ленинобод будааст. соли 1955 факултаи рӯзноманигории мактаби олии ҳизбии назди кумитаи марказии ҳизби коммунистии иттиҳоди шӯравиро хатм намуда, пас аз он ба вазифаи муҳаррири рӯзномаи тоҷикистони советӣ таъин шудааст. солҳои 1961 ва 1967 дар вазифаи котиб ва ҷонишини раиси иттифоқи нависандагони тоҷикистон фаъолият бурда, сипас то охири умр раиси кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурии тоҷикистон будааст. нахустин шеъраш соли 1942 дар газетаи стахановчӣ ба таб расидааст. аввалин маҷмӯъаи шеърҳояш суруди чашмасор соли 1948 чоп шудааст, ки аз эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ошиқонаи шоири навқалам дарак медоданд ва бо забони соддаю равонашон ҷозиб буданд. ҳамин хусусиятҳо дар ашъори маҷмӯъаҳои ватани сулҳ, рӯзҳои мо, садои дил, достони кӯчабоғи ошиқон, силсилаи шеърҳои муҳаббат ва оила, нафаси гарм, арзи қалам, китоби дубайтию рубоиҳои чормағз ва ғайра боз ҳам тақвият ёфта, шӯҳрату маҳбубияти Аминҷон Шукӯҳиро дар миёни мардуму аҳли қалам маъруф ва машҳур гардонид. баргузидаҳои ашъори муаллиф баъди фавташ дар гулчину маҷмӯъаҳои кӯчабоғи ошиқон соли 1984, шохаи райҳон 2003 ва баргҳои тиллоӣ соли 2014 ба таб расиданд. силсилаи шеърҳои муҳаббат ва оилаашон чоп шуда буд. ҳамин силсилаи муҳаббат ва оила шеърҳо бисёр оилаҳоро аз ҷудошавӣ, вайроншавӣ нигоҳ дошт. агар хонда бошанд, чи зан, чи мард, ҳамин шеърҳои хонда бошанд. аз ҳама чизе ки ман мехостам маҳбубият нисбати эҷодоти Аминҷон Шукӯҳи ҳаст. шеърҳои он кас шеърҳои бисёр заминӣ буд, самимӣ буд, оддӣ буд. масалан гӯем, агар шумо донед, агар ман лола будам, дар баногӯши ту мебудам, агар ман шарф будам, дар бару дӯши ту мебудам, агар ман шаҳр будам, дар лабонат нақш мебастам,
аз ёд кардани шеърҳои даври донишҷӯи мо шеърҳои дигар нисбати дигар шоирҳо шеърҳои Аминҷон Шукӯҳи осон буд. ё барои он буд ки он кас ҳамдеҳаи мо буданд намедонам. ба ҳар ҳол ду бор се бор хондан кади дар хотири компютери мо ҳамон вақт нақш мебаст. аввалин асари мансури нисбатан калони ӯ ҳикояи шаҳло буд ки соли 1964 ҳамроҳи ҳилолиён аскар навиштааст. баъдан дар ҳамқаламии ҳилолиён аскар қиссаҳои шаҳло ва шифо, имзои шахси соли 1967, романи печутоби роҳҳо солҳои 1977 ва 1978 ва садафи сиёҳ соли 1974-ро пешкаши хонандагон намудааст. аминҷон шукӯҳи боз муаллифи қиссаи парии ҷазира ки соли 1973 пешкаши хонандагон гардидааст. он кас дар баробари шоирӣ ғайрат карда ба наср ҳам гузашта. ба наср рӯ оварданашон сабабгораш як нафари дигар ки дӯсти мо ҳилолиён аскар буд. он кас бисёр девкор буданд, менавистанд, лекин чунон менавистанд ки масалан саҳифаи якум ба дуюм ё сеюмаш мувофиқат намекард. тез менавистанд. вақте ки майда нависид номаълум мешавад. калон асар нависид ва ҷобаҷо кардан тӯре меомад. ва азбас ки ҳилолиён аскар ба қавли хуҷанди ошнои ашаддии Аминҷон Шукӯҳи буданд, дӯсти бисёр қадрдон буданд. асарҳои он каса чандин ҳикояҳошона Шукӯҳи таҳрир карда ба чоп манзур карда додагӣ буданд. вақте ки шаҳло повести аввалин пайдо мешавад, сони вай ҳилолиён мегӯяд ки на қисми зиёдашро шумо нависид, акун ҳаммуаллиф меша. баъди ин шифо ва шаҳло шуд. баъди ин имзои шахсӣ дар бораи ду карат қаҳрамони меҳнати социалистӣ Саидхоҷа Урмухоҷаев раиси колхози Москва буд он вақт. ҳозир ин колхоз ба номи Урмухоҷаев мебод чӣ шуд намедонам. баъдан имзои шахсӣ печухами роҳҳо шуд, роман шуд, ду ҷилд шуд. баъдан вақте ки ин насбро дар ворид шудан гирифтанд, худашон бевосита ҳикояҳои лирикӣ навистанд. бисёр самимӣ, бисёр баланд. агар радиои республика ва мо дар сабт карда монда будем хазинаи тиллоева ҳар замон мешунавонанд. баъдан он кас парии ҷазира як повести нависта. повест парии ҷазира бисёр маъқул буд, чунки заминӣ буд. ҳамаи ҳаёти мои деҳот буд. ба ғайр аз оне ки Аминҷон Шукӯҳи шеъру шоирӣ ва офаридани асарҳои мансур боз дар пешрафти драматургияи тоҷик нақши босазое гузоштааст. аз он ҷумла драмаи миво, яъне муваққатан иҷрокунандаи вазифаи ошиқ ки соли 1970 ба намоиш гузошта шуда буд, аз ҷониби мухлисон хеле хуб пазироӣ гардид. ҳамчунин драмаҳои кӯчабоғи ошиқон соли 1964, шабҳои фироқ соли 1968, либреттои операи бозгашт соли 1967 ки ба қалами ӯ тааллуқ доранд, дар саҳнаҳои театри Душанбею Хуҷанд мавриди намоиш қарор гирифтанд. дар заминаи қиссаи об аз куҷо меояд филми бадеӣ ҳам офарида шудааст ки мақбули умум аст. дар драматургия ҳам асарҳои зиёд офарида. масалан як силсилаи чанд шумора буд, чанд вай буд, барнома буд аз телевизион миво, муваққатан иҷрокунандаи вазифаи ошиқ ва ҳаҷвӣ кади. ё шабҳои фироқ дар театри давлатии ҷумҳуриявӣ, он вақт ба номи Пушкин мегуфтанд, онҷо ба саҳна гузошта буданд. яъне дар ҳамин соҳаҳо
اون کس اگر سر کنم و دست گیرم چی نظم، چی نثر، چی دراماتورگ به اوج اعلایش میرسوندم. аминҷон шукӯҳӣ аз зумраи адибонест ки дар тамоми осораш хоҳ дар наср бошад ва хоҳ дар назм кӯшиш кардааст ки навиштаҳояш ба зиндагии мардум, дарду дили инсонҳо наздик бошад. ҳамчунин дар шеърҳояш пай бурда мумкин аст ки дар онҳо аз истифодаи калимаву истилоҳотҳои кӯҳна ва ба мардум нофаҳмо худдорӣ намудааст ва ин бурди шоир аст ки то ба имрӯз шеърҳояш вирди забон ҳастанд. ҳатто аминҷон шукӯҳӣ яке аз устодони мумтози шеъри лирикии тоҷик ба ҳисоб рафта, бисёре аз шеърҳояш оҳангбандӣ шуда ба таронаҳои маҳбуби мардум табдил ёфтанд. аз ҳамаи мо ёдгор кори хайр мемонад, кори савоб мемонад. ҳамин асарҳое ки таълиф кардам, агар аз тариқи тирезичаи нигоҳи ислом бинем, садақаи ҷорӣ ҳисоб мешавад. шумо ба арвоҳи аминҷон шукӯҳӣ ё умуман эҷодкор саломном нагӯидам, салавот нафиристадам, ташаккур нагӯидам. шумо ҳамона хондидми якташа. ҳамин кифоя ки вай оби равони ҷӯи равон барин садақаи ҷорӣ ҳамун нафъаш ба ҳамун муаллифаш расад. ба хусус ки назми аминҷон шукӯҳӣ тасаввур кунед охири 50 ва аввали 60 гӯед. дар рӯзҳо 60 ки мегӯяд. тасаввур кунед ки инҳоям ҳамин хел нафарҳо ҳастанд ки ба адабиёт бо насими нав, бо назми нав дохил шуданд. назми нави самимӣ, осмонӣ не заминӣ. бовар мекунед? барои чӣ ман шумо гуфтам ки як бор ду бор хонем азод мешуд гуфта. ин як вай. дуюмаш ин ки барои ҷовидон гардони номи он кас на танҳо хонандагон, иттифоқи нависандаҳо, балки мақомоти иҷроия низ саҳм дорад. ҳамин китобхонаи бачагонаи вилоятӣ ба номи аминҷон шукӯҳӣ гузоштанам, ҳаминам барои ҷовидон гардондани он кас. агар хизмати барҷаста намекардан ин хел намешуд. аминҷон шукӯҳӣ дар давоми ҳаёти пурбори худ шогирдони зиёде тарбият ва дар соҳаи эҷодиёт ба камол расониданд. аз гуфтаҳои шогирдонашон бармеояд ки аминҷон шукӯҳӣ нисбат ба шогирдон дар ҷое устоди сахтгир ва дар ҷое падари ҳалиму хоксор муносибат мекардааст. вақте ки ҳамон повести шаби охирӣ як нуқтае дошт. шумо барин ҷавон будам ва унҷа иншоъ карда буданд ки қаҳрамони ман Шароф, акои Шариф, гӯё ки аз сарбозӣ муллағаш ба охир месяц бармегардад ва беҳуда 3 соли умрам гузашт гуфта либоси аз сарбозӣ омадагиша сарбозиша рӯи ҳавли як гӯши ҳавливо ҷамъ карда карасин пошта оташ мезанад. масалан гирем ҳозир ин повест ин ҳамин лавҳа ҳамин навиштаи ман нест. барои он ки шукӯҳӣ аминҷон шукӯҳӣ ба ман маслиҳат доданд ки ва вазифаи устодо ҳама хел моя тарбия карданд ки мо асри 20 зиндагӣ мекунем. давлат
бесарбоз буда наметавонад. марзу бумбаша ҳимоя карданаш накун. ту чӣ хел оташ мезунӣ? агар ягон замон ҳамин хел шавад ки сарҳадҳо нашавад, ихтилофҳо, низоъҳо нашавад, давлатҳои абарқудрат аз истилоъ даст кашанд, масалан вағайра вағайра вағайра, мумкин ин кора кардан, лекин ҳозир намешавад. гуфтан ина мардум қабул намекунанд. на танҳо ҳизби роҳбар мо қабул карда наметавонем. гуфтам он кас на танҳо раиси радио ва телевизион, он вақт муовини раиси иттифоқи нависандаҳо буданд, балки дар як вақт он кас ҳанӯз депутат буданд. ҳамон вақт аз замони соли 1955 он кас чун муҳаррири рӯзномаи тоҷикистони советӣ буданд, аз ҳамон вақт он кас депутат буданд, вакили мардум дар шӯрои олӣ ва дар як вақт узви кумитаи марказии ҳизби коммунисти тоҷикистон буданд. ин мартабаҳо бисёр баланд, яъне номенклатури баландтарин будем. ҳамин хел маслиҳат дода буданд. аминҷон шукӯҳи барандаи мукофоти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи абу абдуллоҳ рӯдакӣ мебошад. ҳамчунин ин марди шариф барои хизматҳои шоёнаш бо 2 ордени байрақи сурхи меҳнат ва як нишони фахрӣ мукофотонида шудааст. бояд қайд кард ки пас аз фавташ соли 1994 сазовори унвони фахрии шоири халқии тоҷикистон шарафёб гардидааст ва ин шоири шаҳир 10 июни соли 1979 дар шаҳри душанбе вафот кардааст. чанд сол аст ки соли 5 имсол аст ки дар вилояти мо як анъанае ҷорӣ кардем. ин анъана бо ташаббуси шӯъбаи суғдии иттифоқи нависандагон, раёсати маорифи вилояти суғд ва албатта дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят анъанаи озмуни шеърхонӣ, шукӯҳихонӣ. дар ҳар сол дар рӯзҳои фестивали адабиёти бачагона ин озмун ҷамъбаст мегардад. ин шабу рӯз дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд, хоса дар мактабҳо шеърхониҳо ҳаст, шукӯҳихонӣ ҳаст ва дар ҳамин китобхонае ки ману шумо ҳозир нишастем, дар ин тороли васеъ унҷа ҷамъбаст мегардад ва ҳамасола ман аъзои ҳакамот ҳастам, узви ҳакамот ҳастам ва ин шукӯҳихони озмун як нав изҳори муҳаббат ба ашъори безаволи аминҷон шукӯҳӣ бошад. дигар ин ки мо худро аз шукӯҳӣ дур гирифта наметавонем. ашъори он кас, иҷодиёти он кас, хизматҳои ин кас мо худам дур гирифта наметавонем. аминҷон шукӯҳи шоире буд, маҳбуби мардум гардидааст. ҳарчанд ки аз фавти ин шоири шаҳир солиёни зиёд гузаштааст, вале то имрӯз исми ин марди шариф дар байни мардум мондагор гардидааст. чӣ хел баҳо диҳам? дар назми аминҷон шукӯҳӣ масалан гирем қариб 40 сол гузашта бошадам, қариб 40 сол аз вафоти он кас поянда мемонад ва шоирони имрӯзии мо саҳми он каса, хизмати он каса дар рушди назми муосири тоҷик қадр накарда наметавонам. чӣ шоири тавонои мо озарахш ё шоири халқии тоҷикистон фарзона бону ё шоири халқии тоҷикистон аҳмадҷони раҳматзод масалан гирем.
این یک دوره بود که ما باید میگذشتیم، ادبیات باید میگذشت. اگر ما نسل امروز شاعران ادیبان جوان، فرق نداره شاعر، نویسنده، دراماتورگ، اگر دیروز خود نداند، دیروز اشعار شاعران خودمان رو ندانیم و پیش رفتنمون چیزی نو ایجاد کردنمون دشوار است. چنانه که اگر همون امینجون شکوҳи، اگر خواجه حافظ و خواجه کمال نمیخواندن تا این دیره و یک شاعر بزرگ یا انسانی کامل شدنشان گمان بود. مثلا گریم ده هر که ما همین خیلی هستیم. مقصد تشکیل شکوهی، آزمون شکوهی خانی هم تلقین کردن، ترغیب کردن همون اشعار نوین ادبیات تاجیک است. اشعار نوین ادبیات تاجیک است که از سالهای اول 60 آغاز یافت. مثلا گریم همون کوچه‌باغ عاشقان یا بعدا محبت و آیله و غیره. این کار کرده هیچ کس این کار نمیکنه. بینندگان عزیز، طوری در عرفیت میگویند هر آغازی را انجام است و این لحظه نشر نوبتی سلسله برنامه نوبیغای دورون رو به پایان خود میرسانیم. تا نشرهای من بعد در پناه خدا باشید.